салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. Сайрамхон Юсупова зиёда аз 30 сол боз ба таъмиру иваз кардани чарх машғул аст. Вай дар як рӯз тақрибан 40 нафар мизоҷ қабул мекунад. усто Сайрамхон ин тавр ронандагони маҳаллӣ ӯро бо муҳаббат лақаб гузоштаанд. ҳоло 3 корманди доимӣ дорад. сехи Сайрам Апа ягона комплекси вулканизатсия дар шаҳри Турсунзода аст ки шабу рӯз кор мекунад. аз ин рӯ онҳо сарфи назар аз вақти рӯз муштариёнро қабул мекунанд. ба гуфтаи Сайрамхон вай аз синни 8 солагӣ асрори ихтисосашро омӯхтааст. падари ӯ беш аз ним аср ба таъмиру ивази чарх машғул буд ва ин ихтисосро гуфтан мумкин аст ки ба Сайрамхон мерос мондааст. аз хурди вай ихтиёран ба падараш дар корҳояш кӯмак мекард, зеро бародаронаш хурд буданд. пас аз марги падараш ӯ масъулияти вулканизатсияро ба пуррагӣ ба дӯш гирифт, зеро бародарон намехостанд ки ба ӯ пайравӣ кунанд. вақте ки усто Сайрам баъд аз чанд соли хонадоршавӣ зани бева монд, ба хонаи падараш баргашт ва сехи вулканизатсияи худро кушод. дар сехи вулканизатсияи Сайрамхон мошинҳо бо классификатсияи 12 ва 22 иваз кардан мумкин аст. таъмир як чарх ба муштари ҳамагӣ 5 сомонӣ ва таваррум 1 сомонӣ арзиш дорад. дар ин ҷо бо нархи 100 сомонӣ як чархи нав харидан мумкин аст. аҷабо, 100 сомон як чархи нав? ин дафъа барои чарх гирифтан аниқ ба Турсунзода рафтан лозим аст. усто Сайрамхон ба сину солаш нигоҳ накарда тамоми корҳои таъмир ва насби чархҳои мошинҳоро бе кӯмаки беруна анҷом медиҳад. вай инчунин метавонад баъзе қисмҳои дохилии мошинро таъмир кунад. Сайрамхон иқрор мешавад ки дар ҷавонӣ орзуи ҳунарпеша шуданро дошт, зеро мухлиси ашадии филмҳои ҳиндӣ буд. вай ният дошт ки пас аз хатми мактаб ба шуъбаи актиёрӣ дохил шавад, аммо бо исрори падараш издивоҷ кард. то имрӯз маликаи вулканизатсия зиёда аз 40 нафар шогирд тарбия кардааст ки онҳо дар бисёр сехҳои шинафурӯшии шаҳри Турсунзода кор мекунанд. мизоҷон бо кормандони ин вулканизатсия нағз муносибат мекунанд. ягон мавриде набудааст ки аз кори онҳо норозӣ бошанд. зиндагӣ сахт аст ва он касе ки ҳунар дорад асло хор намегардад. пас онҳое ки наметавонанд мегӯянд аз иродаву ғайрати Сайрамхон ибрат гиранд. ҳар чӣ дар дасти инсон аст. чашм мерасаду даст иҷро мекунад. дӯстон, ҳамеша кӯшиш кунед ки омӯзед ва рушд кунед. хуб, шумо бо кадом касб машғул ҳастед? ва умуман фикру ақидаҳоятонро дар ин бора мо дар нашр интизор ҳастем. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.